22 августи соли 2019 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи як қатор иншооти дорои аҳамияти гуногун ба ноҳияи Зафарободи вилояти Суғ ташриф оварданд. меҳмони олиқадрро дар варзишгоҳи марказии ноҳия сокинони касбу кори гуногун ҷавонон дар маҷмӯъ зиёда аз 2500 нафар гарму самимӣ истиқбол намуданд. هر گوشه گلگون می شود بر ظفر آبادی زیبا مرحبا خوش آمدید پیشوای معظم ملت. یک جان تشکر شما را تقدیم می‌کنم.